Хона инҷа ҳамин занида сохтаистан худ мерем худшон мебинем. Инҷа балкони подъезд ки ай тарафи пуштуш, ай тарафи пешиш шоҳроҳи Ваҳдат боло меояд. Ине подъездша ман дар лифто ҳозир хона мебинем. Ассалому алайкум, бародарони қандонаботун, зиндаву сарбаланд бошед. Панҷум этаж. Хона ягон камбудӣ набуд, тамоми таҷҳизоташ ремонт ба дараҷаи олӣ. Просто покшӯта мебурорим, метро зиндагӣ мекунем. Ман якам ай тарафи дасти рост мисол медоред, ман инҷода ванна. Ванна ҷои со дастшӯӣ, ҷои обозикунӣ. Хоб, дуюм дар ҳуй мекунем, Ман инҷа ҳоҷатхона, термис, ҳамаи шароитҳои ваюш. Хоб, аз дар дуромадем, ман инҷа тумбучкаҳо ҳастанд. Мана тумбучкаҳо ҷои мисол либос, ҷои либос, либосото кашол мекунӣ, туфлиёто мерарӣ. Хоб, ман инҷа бо михел шкаф, таҷҳизото. Ман инҷадам барои тумбучка равоқ, равоқуш ҳастад. Хоб, медурем инҷа, мебинем. Хоб, ман инҷа кухни. Кухни хай шумо медонед ки тамоми вайш чизои лозима. Хай инҷа мо тишкаву, тумбучкаву, хай мана тумбучкаву, хай ичура, хай ҳама тухту, ҳами хубш мебинем, мебинем. Ман инҷа кухни хушу, хай чизои камтар зиёдтиш дар инҷа мондагия. Хоб, ман инҷада хона, тарафи дасти росташ ту хона, хонаи калони ба зери хушу. Ин хона тирезаш ай тарафи роҳи ки тарафи вай мерем. Ман инҷа метавонам ҳисоб кунам. Мана сераҳа. Сераҳае ки инҷа дар дуруи боғ мера, ҳамун сераҳада дуруи боғ, исмиш бозор, исмиш ра та боло рафта, раҳи калон хати қатъи мешавад меравад. Хоб, як хона ай тараф, хона ба зери калони хушу. Хоб, дуюм хона ту, дуюм хона. Хоб, дуюм хона мебинем. Дуюм хона айнан ҳамун размер, ҳамун дизайн. Ҳамун дизайн, тирезаш аз тарафи пушт, аз тарафи пушт. Мана у тарафа боғ ай. Боғи Ваҳдат буд, ҳозир дом шудеса, мана ай у тараф. Хонаҳо фикр мекунем ки ба дараҷаи олӣ таъмир кардагия, ремонт кардагия, бисёр маъқул. Доми нав панҷум этаж, хоб, масоҳаташ 65 квадрат, нархаш 430 ҳазор сомон. Метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, тамос набуред, бо муомила дорад. Бо айноми бобои қанд карданед, бо ишор ба ҳамин худо муомила дорад. Зинда бошед, бародарони қанд, беҳтарин хона.